насиб иброҳимов савдогар. ӯ дар деҳа ба фурӯши маҳсулоти хурд машғул аст. ҳар субҳ насиб ба кор мебарояд. макони савдои вай сари роҳ аст. қаҳрамони мо 40-сола буда зиёда аз 20 сол боз рӯзгори худро ба ҳамин минвол пеш мебарад. ӯ мегӯяд савдо барояш осон аст. маҳсулоти савдо мекардаашро аз бозор ба тариқи ягон ронанда фармоиш медиҳад. چند سال بود من مثلا خانه شین خانه زمین شدم من از سبب مثلا 6 شدن من از سیزانی آبشکاری بار بود من تخم میفروشم من تخم بادرنگ من مثلا گلکرم من زرجان تو میفروشم زندگی میبرم زندگی پیش میبرم خیلی زندگی ریسک این گاه مثلا فایده میبینید گاه فایده نمیبینید گاه درآمد میشه گاه درآمد نمیشه روزی که میشه یگان سوم درآمد نمیکنید روزی که میشه مثلا 20 سوم 30 سوم 40 سوم ҳайнеша ба насиб ҳамешам ба шукр. خریدори маҳсулотҳои ӯ аҳолии деҳа ҳастанд. бештари вақт савдои насиб нағз меравад. бахусус дар моҳи рамазон савдо дучанд шуда талабот ба молҳои ӯ меафзояд. насиб мегӯяд гоҳе мешавад ба ӯ тамос мегиранд ва дархост мекунанд то чизҳои зарурияшонро ба хонаҳояшон бурда расонад. ин раванд барои ӯ мушкилӣ набуда хона ба хона маҳсулот мекашонад. савдо кори ҳар кас нест ва на ҳар нафар метавонад аз он фоида ба даст орад, меафзояд қаҳрамон. ба мисли насиб зиёд нафароне ҳастанд ки барои беҳтар шудани ҳаёташон талош мекунанд. новобаста аз вазъи шароит онҳо ба як василаи рӯзгори худро пеш бурда ба ояндаи нек умед мебанданд.